ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умед дорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, ҳозир як нуқтаи савдоро машбуда тавсия мекунам. Бозори Корвон, тарафи Тилло бозор, 9-12 нулевой қатор. Ина марҳамат, рақамоями хоҳар дар рӯи экран ҳаста. Иҷа чӣ либосе ки мегирен 50 сомон донада, оптумда бо арзон мешава. Бинен чӣ хеле либосакҳои хушрӯ доранд, ҳамашон фасонанд. Ман духтаро 50 сомон донадай оптумда ино бо арзон мешаванд. Ана беҳад хушрӯанд. То 2 солара размер астай тақрибан. Мана биненда духтарако чӣ хушрӯай фасонай. Шумо бо худшонда нависен, рақамошона дар рӯи экран мемонам. Касе да доставка дар корай, касе мисол ягон чиша пурсиданияй, марҳамат, рақамошона дар рӯи экран мемонам, нависен шуна бо шумода мефаҳмонанд. Ина марҳамат духтарако, борои арзон ки хоҳен нависен. Анами хоҳари мода ҳамашон нархошон як нархай 50 сомон донада. Мана ира бинен чӣ хушрӯчаане, беҳад фасонанд духтаро. Двойко баъди ёра бинен охи фасонакан начос доракан духтаро. ғавса ки хушрӯ 50 сомон. касседа ки дар корай духтаро, дер накунен духтаро, доставка доран. ин рақамошон ҳаст дар рӯи экран. касе ки мустақилона омада дидан мехоҳа, марҳамат биёен. ами нуқтаи савдои гуфтагим бо аз пеш мебинен 50 сомон ҳамаш. инчунин духтарако ҳозима либосои туркӣ нишон метиҳамтона. ира бинен чӣ фасонак, ҳамашон амҷада 100 сомонӣ. мана касседа дар корай, ҳами хоҳарда нависен, доставка доран. касе мехоҳа омада аз пеш бинан, ҳамин суроғашама шумода гап задам, омада аз пеш бинен борошона. ира бинен охи хушрӯй бори турецки тоза. марҳамат духтаро, беҳад нархҳои хуб. ана баъд бо двойка тройко ҳастай туркӣ дар рафти навор бо тамошо кунен. ба ёшам нишон метиҳам, нархҳои дастрасан ҳамаш. инчунин духтарако тройкоҳои фасони турецки ҳам духтарӣ дора, ҳам бачагӣ. оз нишон метиҳам, ҳамаш 150 сомонӣ шидагиай. марҳамат, ира бинен чӣ хушрӯчай, беҳад фасонан. 150 сомон. рақамои савдогар дар рӯи экран ҳаста. ина доставка каседа дар корай нависен. бо аз ино расветка доранд духтаро, каседа бо чӣ расветкаи дар корай нависен. ана ва ира бинен охиқа хушрӯай. мана палточа дора духтарона, тройка 150 сомон. ана баъд аз ини шубача ҳастай, ҳамроҳи бруку, ҳамхе жимпирча дора, нархаш 150. инам духтароноам бачагоноям беҳад интихоби зиёд доранд. барои ҳавай духтарако рақамошон дар хито нависен, бо суратошонам мепартоянд чӣ модел доранд. мана иша бинен 150 сомон. материалако ҳеҷ чӣ намешаванд, тоза бори туркӣ. чӣ хеле дидед дар саршавии навор 50 сомонӣ буданд, а инош бошад аллакай турецки. ино тройко 150 сомонӣ. марҳамат, рақамои савдогарда нависен. бо маълумоти бештара аз хичон гирен духтаро. ана двойко чандан? 120 сомон двойка духтаро. мана фаҳмо, беҳад хушрӯ, аҷоибот.